мусобиқаи анъанавии футбол барои ба даст овардани ҷоми шаҳрдорӣ 2020 ба анҷом расид. Мусобиқаи мазкур 18 январи соли ҷорӣ шурӯъ гардида то 14 март идома ёфт. 16 даста аз шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ аз иштироки фаъоли худ дар он дарак доданд. иштирокчиён ба ду зергурӯҳ ҷудо шуда байни ҳам рақобат карданд. пас аз вохӯриҳои шадид дастаи марзбон ва Рамис Испечак барои зинаи сеюми мусобиқа нерӯ санҷиданд. дар ин бозии бисёр ҳамҷолиб ғолиб аз рӯи силсила зарбаҳои 11 метра муайян шуд, зеро вақти асосии вохӯрӣ бо ҳисоби мусовии 2-2 поён ёфт. дар натиҷа дастаи Рамис Испечак медалҳои биринҷиро ба номи худ муҳр зад. дар даври ниҳоӣ бошад ду дастаи ноҳияи рӯдакӣ Очамайлӣ ва Колхози Россия бо ҳам мубориза бурданд. рақобати мазкур бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифта бо ҳисоби 2-0 ба суди дастаи Очамайлӣ хатм шуд. пас аз анҷоми рақобатҳо бо иштироки намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон ва раиси Федератсияи футболи Душанбе дар як фазои тантанавӣ маросими ҷоизасупорӣ доир гашта ба ғолибон медалу ифтихорнома ва ҷоми мусобиқа тақдим карда шуд. дар баробари ин беҳтарин довар, бозигар, нишонзан, дарвозабон ва беҳтарин мураббии мусобиқа низ бо ҷоизаҳои махсус сарфароз карда шуданд. рақобатҳо хеле душвор буданд. дастаҳои пурқувват инҷо ҳозир доштанд ва тими мо ки аслан нағз тайёрӣ дида будем ба ин чорабинӣ, ҳама диданд ки мо ғолиб баромадем. қувваи мо нисбати ба ё хеле зиёд будааст. мусобиқа аввалан ба мо дӯстӣ байни нафарҳо ва аз ҳама таҷриба дод, ки ба мо хеле муҳим буд. таҷрибаи хуб гирифтем ва дар оянда кӯшиш менамоем ки дар дигар мусобиқаҳо иштирок кунем ва парчами давлатро боло бардорем. масъулин иброз доштанд ки роҳандозии чунин мусобиқаҳо на танҳо ба тарғибу ташвиқи футбол ва тарзи ҳаёти солим замина мегузорад, балки имкон фароҳам меоварад то чеҳраҳои нави соҳа ба дастаҳои касбии футболи кишвар ҷалб карда шаванд. дар давоми ин мусобиқа дастаҳо метавонанд ки ба дастаи худ бозигарои ҷавонро даъват кунанд ва дар ин мусобиқа барои тайёрӣ дидан ба мавсими нав ба мусобиқаҳои лигаи дуюм ва лигаи якуми чемпионати Тоҷикистон тайёрӣ бинанд. ман фикр дорам ки имсол аз ҳисоби тайёрии хуби дастаҳо чемпионат дар сатҳи бисёр хуб гузашт ва мо аз тарафи худ боз кӯшиш мекунем ки Федератсияи футболи шаҳри Душанбе ва Федератсияи Тоҷикистон ҳамин мусобиқаро дар солҳои наздик дар сатҳи баландтар ва дар сатҳи байналмилалӣ гузаронем.